ҳаме хонаи 14.5 дар ҳашай. Анами проектуш 50 дона тахта мерава, 6 метра. Санги кӯҳӣ 6 камаз рафтагӣ. салому алайкум подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон. бародарон, имрӯз видео дар мавзӯи як хона мешава. Як хонара нав бардоштагиан, кришаша задесиян. ҳамора дар мавзӯш гап мезанем дар бораи проект ва расходуш то бузшавии ҳамин кришара. ҳай видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. ин ҳамаи бародаро видеои имрӯзамон. ин ҳами хонаи 14.5 дар ҳашай, кришара задесиян. ҳамира ҳозир бо айрӯи коғаз ҳамаша расходоша қати проектуш ба шумо гап зада метем. ин ҳами тахтое ки дидед седа боло, анам 4 байнуш 10 сантиметр зазор дора. ҳамида 100 дона рафтагай 4. ҳами тахтои стойкое ки мондагиан байнуш 6 сантиметр растияни дора. фундамента дидед, наи баландиш 80, паҳмиш 40. наи стенара 2.5 метр баландӣ бардоштагиан. 4 ҳуҷрагай хона. инҷа як хонаи меҳмонхонае. ана ришта як рада чиндагиан. ана инҷа як хонае. инҷа як калидора, дурун як хонае. ана инҷада як хонаву як инҷа кухням кунӣ мешава, баням кунӣ мешава. ана у парада бо як хонаи дигар, як хонаи калон меҳмонхонае. намера мо ҳама расход ва проектша ҳамаша буровардем. наи пешу веран мешава. инҷа ҷои калон, инҷара кухням кунӣ беҳтарин мешава. ҳамира нав кришаша ҳозир задесиян. ҳамира ҳозир сиёмка мекунем. видеоро бо диққат тамошо кунед. хонара нав кришаша задесиян, наандова кадагиай. тахта ҳамаша задагиай, фақат на рекашам задагиай, фақат шифер мондагиай. тамом. ҳами стойкое ки ҳозир дидесен фақат барои криша тайёр кардан. ҳамида 50 дона тахта мерава, 6 метра мерава. болош инамиай бародаро кришара нав задесиян. ҳозир бо айрӯи коғаз ҳама расходоша гап мезанем. бо диққат видеоро тамошо кунед. хонае ки дар навор дидед бародаро, анамиай проектуш. чихеле ки дидед дар навор хонара задагиан, нав кришара пушондесиян. ҳамера мо ҳамаи расходша ҳисоб кардем, то ҳаму будшавира кришаам дар дурунша ҳамаша ҳисоб кардем. ҳозир расходоша ҳамаша гап мезанем. 4 хонагай, як калидор дора, якта подвал дора. инҷара ҳамомам кунӣ мешава, ягон кухниям кунӣ мешава. обшами фундамин 72-6 пагони метрай, 80-40 рехтагай ба санги кӯҳире бардоштагай фундамина. ана расходи фундамин дар 72-6 пагони метр, 80-40 рехтагай. санги кӯҳӣ 6 камаз рафтагай, 230 сомони, 1380 сомон. ана семен 23 халта. ина болои ҳамун санг 20 сантиметр заливат кардагиан. 23 халта семен рафтагай, 43 сомони. сементи 500 ҳисоб кардем, 989 сомон. арматур барои ҳам болои ҳамун заливат 20 дона рафтагай, 25 сомони, 500 сомон. шебен қариб як камаз рафтагай, 400 сомон мо ҳисоб кардем. қумам қариб як камаз рафтагай, 120 сомон ҳисоб кардем. устопули бародаро ҳамун як метри ҳамун фундамина як пагони метрша 30 сомони рехтагиан, чиндагиан, санқати чиндагиан як метрша 30 сомон, 2178 сомон фундамина чиндагиан. обши 5567 сомон фақат расходи фундамин нӯшидагиай. ана расходи девор стенара мо ҳисоб кардем. 2.5 метр баландӣ бардоштагиан, яъне ба ғишти пухта бардоштагиан.
як ряда. Ана ғишти пухта 15500 дона ҳамуда рафтагиай. 0.58 дирам айҳисор 58 дирами мехаридонаша 8990 сомон фақат ғишти пухта шидагиай. Ана семен 65 дона рафтагиай, 65 халта, яъне барои бардоштан 43 сомони 2795 сомон пули семент шидагиай. Ана тол 2 рулон 70 сомони 140 сомон, сетка 3 рулон, яъне барои байнои 4 5 6 ряда сетка мемонӣ ки барои ба қувват шидан 200 сомони 600 сомон, қум 2 камаз 150 300 сомон. Ана даставка ямо ғишт бародаро 1.5 рез шидагиай, яъне дулано 10,000 дона бор мекунанд як резда. Ана 1.5 рез шидагиай, як реза 2000 овардаган, 1.5 реза 3000 сомон даставка ямо ғишт шидагиай. устопули бародаро ҳаму як дона ҳаму ғишта 40 дирами устов чиндагиан, 15500 донара 6200 сомон фақат устопули шидагиай барои стенара бардоштан. Ана 22025 сомон фақат дар стена расход шидагиай. ғишти пухта қати 2.5 метр баланди, як ряд ғишти пухта. ҳанӯз мо расходи киришаро ҳисоб мекунем бародаро. расходи кириша дар хонаи 14.5 дахаш, ҳаму 14.5 дахашай, яъне нав киришаро задестиян, чӣ хеле худтон диден, шоҳид буден ки тахтҳоша наваздагӣ буданд, ана шифируш мондагӣ буд. ана тахтаи 6 метра 0.50 баруш 15 40 дона рафтагӣ, фақат болои деволда мемондагӣ. тахтаи 50 100 сомон ай донаш 3800 сомон. ана тахтаи 6 метра 0.25 баруш 15 яъне 200 10 дона рафтагиай. ин таи ҳаму тахт болои девола таи тахтода места 10 дона 45 сомони 450 сомон. тахтаи чорни бародаро 6 метра 0.25 баруш даҳак 100 дона рафтагиай, 30 сомони 3000 сомон. ана тахтаи 6 метра 0 сараковка баруш 15 барои анаму стойкое ки мондагӣ буданд, ҳозир барои шифр тайёр кардан, шифр задан ҳаморо тайёр кардагӣ буданд. ана ҳами тахта задагиан, сараковка баруш 15 6 метра 50 дона ҳамуда рафтагиай, яъне карават тайёр мекунӣ изузу ҳамаш 50 дона тахтаи ҳаму сараковка 85 сомони 4250 сомон. ана рекаи шифр бародаро 6 метра 55 45 дона ҳамуда рафтагиай, 28 сомони 1260 сомон рекаи шифр шидагиай. ана шифр тоҷикистоново харидагиан, ҳозир задагӣ нестану мезананд. шифр тоҷикистон харидагиан 96 дона, яъне 100 харидагиан 96 дона ҳамуда мерава. 3.5 шифр ана 50 сомони 4800 сомон. мех бародаро 15 килограмм ба ҳисоби миёна ҳисоб кардем 121 мерава, садак 70 мерава, 10 сом ай килош, 1 килои ҳамун мех 150 сомон. устопули бародаро аз рӯи шифр ҳисоб мекунанд. як шифр 25 сомони, яъне ҳаме ҳаморо тайёр мекунанд. аз рӯи шифр нархи усто пул мегирад. як шифр 25 сомон, ана 96 дона шифр 2400 сомон устопули шидагиай. общи расходи ҳаму кириша бародаро 20110 сомон да ҳаму киришаи ҳаму расход шидагиай. ана ҳами проекте ки шумо диден ҳамида ана то ҳаму кириша будшавира общи расходи хона ҳаму то кириша будшавӣ 47702 сомон дар ҳами хона расход шидагиай. ҳами проекти хонаи чорҳуҷрага. ана меай бародаро проекти имрӯзамон насиб боша дар оянда проектҳои замонавӣ дар нақша ҳаста, проектҳои дуэтажа, проектҳои беҳтарин ба шумо нишон медиҳем.
агар видеои мо ба шумо маъқул шӣ боша, ҳатман лайк дар комментария нависед бародаро. чунон проекте ба шумо дар кора, мо ҳатман сиёмка мекунем, дар мавзӯш гап мезанем. боқӣ дар панел алоҳ бошед, дар канал подписатсия кунед, ай видеои мо бохабар бошед. хай то видеои оянда.